Ассалому алейкум, подписчикои маъсузи намакаса нағзи инкоротон соз. Иҷа ма занои азиз Тоҷикистон рафтагӣ будам. Моҳи ноябр конференсия шудагӣ буд дар душанбе. Хадам тоқа рафта будам, конференсияро гузарондам, як ҳафта истодам, гаштам омадам. Баъди конференсияро гузарондан дар душанбе ҳоли ман видеоро монтаж карда бо мепартом. Ай душанберам чанқа видеоҳо ҳастай. Се рӯз дар душанбе ма гаштагиам. Баъди конференсияро гузарондан қам сангир пешоши ҷонам рафтам дар хонаи очам. Бигем имрӯза бегаашта рафта бошам. Як рӯз истодам, ба пагаша уже саҳар бар вақт баромадам, хуҷанд рафтам. این خورما رو بینید ماشاءالله این صبح بسیار گرفته کلچه خورما دست رو مشتنی رفتیستم مثل گلی فبرلیک کتی بیا علی بیا خب خوب بیا باز میره بیا زور زده اخته استیم بچه چی بگه بچه نه با ولی را اوشو تی بارا خوی بخونه شو дар иҷа боша мо раҳ баромадем ба сӯи хуҷанд. Чӣ хеле ки дидин, ма душанбе омадам, ай душанбе дар таксиҳои хуҷанд шиштам ва раҳ ба сӯи хуҷанд иншааллоҳ. Ҳам хеле борон бордистая ки иҷа перекус гирифтам ахадам да намуд ов чипс семечка раҳ дарозай чтобы зиқ нашавам. Душанбе да я намуд борон бордистая ки инаҳа бинен ҳама ҷо табтар ба мо роҳи сафед. алҳамдулиллоҳ соғ саломат ма дар хуҷанд расидам. хисрам хати хиштаманам встречат кардан мара шаб хай рафтем бегаҳ гап кардем. саҳар кати ай хоб хеста документома гирифта ба тарафи налоговӣ рафтистам. рафта ҳамаша проверка карда налогома супорида баъд иншоалло ба хотири ҷамъ мерам Тюмен. ма официалан дар Тоҷикистон оформиштагим, яъне ма директори Тоҷикистонам. ина ин ноутбука ай тарафи компания мара барои звани элитни директори ма закрит кардан ва табрик кардан ва туҳфа кардан ма дар ҳамин ноутбука. инҷада бо навистагие ки элитни директор Фаберлик Таҷикистан 2024 машааллаҳ. анам хизи ваниҳо шумоҳо дам насиб кунад духтаракҳои хушро, занҳои азиз. ман рафтаҳози ҳамаша дар ноутбукам тоғрӣ мекунам, баъд ба хотири ҷамъ худам далши через ноутбук супоридан мегирам отчётома. бинен моҳи ноябрай Тоҷикистони мо чӣ хел ҳама ҷо сабзай, ҳама ҷо баҳорай. нонои ватана бинен, нонои ватана кида бармайна кадом дар кор ҳойге машааллаҳ. духтароиҷа хисра ба хурмо чилиста хурмо гирифта бараин куда гуфта якада
اومدن مرا فریاد کردن نه پاکت بگیر تو خورما شکلات میگیرم ручной да میگیرم کمتر خورما کمتر لیمون فطیر گرفتم زیلین گرفتم چکه گرفتم багажа собирать когда на корте здесь хурмо رو ببین چه خوش شد регистрацияға گذاشتم دخترها зал ожидания داشتیم Yakıma almadım dışarı o. Hiç neyse. Fatırayım arabilen. Dayı. Dastam şikastaka. Çanka sonra gardından kudak durur. Sardım peşeki hamma şuna gardından. Pasportu şuna kontrol ettim. Demiştim. Ha, ki bagajı işlet mekninde. Minus yak mı? Ha. Nol mi? Minus yak oldu. اگه محتمل نالش میزد من در مینوس یکی Minus hajda bu. هجده بود Dil şot bu hajda. یا هجده نشد این هفته بیارم Stokor kadar. سویت که در آمد انشالله بعد دور نشستش که ترکش سر میکنیم مدل شد Ben şişaş kuşum öyle. کازم رو میردم جا بدزنیکی Погода Тюмень гармдасмы. Minus hajda guftiyan. Silah كده مرات شوية ناقصة ya. اینجا моя جایا قرطات کردم خراب. از последний штрихи. Чакай Таджикистан, кати. Земля Таджикистан. Фатири Таджикистан. Фатир кати. روغن داره. گرمه؟ زیره گازمون. Иди помоги Назия, брату.
Духтаракои хушрӯйма, мана фақат савол медиҳем ки апай қадар омад ай ки ҷоем. Ма ғайре блогерим бо основной доходи ма ай фаберлик ҷонай. Яъне ки 90% даромади ма ай фаберлик. Чӣ ба ман маҳз фаберлика интихоб кардам, чунки шумо шоҳидем ки дар чанд ширкатҳо ма кор мекардам ва ман махсус фаберлика интихоб кардам, чунки фаберлик даромадаш беҳад калонай, тӯҳфаҳои арзанда тақдим мекунад, баъд маҳсулоташ ҳамаш ҳалолай. Фаберлик ҳамаи маҳсулоташ босифат ва дорои сертификати ҳалол доранд ва боз инчунин заводи худшона дар шаҳри Москва доранд ки нишон метаҳанд ки чӣ хел гигиенаро риоя мекунанд. Мисол ҳозир шумо ай бозор харид мекунед, намедонед ки дар таркибаш чӣ дорад. Вақте ки ай фаберлик харидорӣ мекунед, ҳам арзонай, ҳам ойлик мегирен, ҳам бонус мегирен, ҳам дар ҳамун танаш ҳамаш навистагия маълумотномааш ки чӣ хел истифода мебаред, дар таркибаш чияй. Ба фикрам ин роли асосиро бозӣ мекунад, михел не? Духтаракои хушрӯм, вақте ки шумо дар фаберлик регистрация мешавед, бо нархи арзон барои худтона рӯзгори хонатона харидорӣ мекунед. 10 баробар ай мағозаҳо арзон. Ранги солои қудқудус дигар хона ба хона зимистону тобистон намегардед. Фақат ҳамин хонада мешинед кори онлайништаге чӣ хел пеш рафтаге. Барои ки шумо да кӯмак мерасонад. Фақат мегӯем ку апа мо мехоҳем дар командаи шумо регистрация бишем. Барои командаи ма да регистрация шидан, ман наставники беҳтарини хидмат, инсони беҳтарина ки ай худашда боза ман такрор мекунам, шогирдоша дӯст медорад. Дар муддати кӯтоҳ аввалаш худованд шуморо ба қуллаҳои баланд мерасонад. Чӣ хеле ки медонед худаш дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунад, дар Россия зиндагӣ мекунад, не ки ин монеъи кор шида наметавонад. Шумо баҳона накунед ки ма дар Тоҷикистон ки дар Россия ки дар дигар ҷо кор онлайнияй. Фарқ надорад шумо дар кадом давлате бошед, беборфурӯшӣ. Марам ранги шумо занам. Шумо ба сад умеду ҳавас саҳифаи ман медиронам, мехел? Мада бовар мекунед, тавсияҳои маро гӯш мекунед. Ман шумода фақат як гап мегӯям. Максимум то 6 то 1 сола тоқат кунед. Кортона дӯст бидорен, шустирак бошен, меҳнат кунед. Бемеҳнат роҳат нестай. Мегӯян апаҷон ҳазор раҳмат. Шуморо ба қуллаҳои баланд набурд, бугӯ апа рута сиёҳ гардӣ. Барои ҳамин духтаракои хушрӯйма, мехоҳӣ бозам мегӯям дар командаи ма обуна шидан, регистрация шидан бепул шуморо то директор шавӣ бурда мерасонад. Марҳамат, инами ссилкаро бичихен, рост WhatsApp ёки номи Instagramаш дар омада бинед, отзывоша бинед. Чандта шогирд тайёр кардаги тӯҳфаҳо, ширпилӣ, модарпилӣ, путёвкаҳо, чанд чизо шуморо интизора. Иншоалло ҳаракат кунед, баракатша мебинед.